Ассалому алайкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Хеле буд ки хонаи фурӯшӣ напартофтем дӯстон. Хоб дар канал обуна мешавем, лайк мемонем дӯстон, дар номерҳои поёнбудаи мо муроҷиат кунед, ҳатман барои реклама кӯмак мерасонем. Айни ҳол мо қарор дорем дар ноҳияи Сино, Гипразем, Саршавӣ, Гарадок, Шоҳрои Калон дӯстон, рӯпарӯи мойкаи Сетуну, мактаби 91, хонаи фурӯшӣ ана ҳамин аст дӯстон, ана ҳамин бино дар ҷойгир аст. Магазин, супермаркети Оиша. ҳозир дӯстон рафта аз пеш ба навор мегирем. Хона ремонт дорад, то охирша тамошо кунем. Бинои 11 ошона, хона дар 9 ошона қарор дорад. Ба ремонташ ба чизу чорааш фурӯхта мешавад. Шартномавӣ аст дӯстон. хоб дӯстони азиз, ана ба пеши падест ва двори бино омадем. Бинои 11 ошона, хона дар 9 ошона қарор дорад дӯстон. Сеюм падест, ана ҳамон падест аст дӯстон. Хонаи фурӯшӣ 70 квадрат, 3 дар хона, 2 хонагаро бо тартиби 3 хонага додагианд дӯстон. хоб рафта аз пеш ба навор мегирем дӯстон. хоб дӯстони азиз, ана ба 9 ошона баромадем. Лестнисоро дастши боло аст дӯстон. Хонаи фурӯшӣ ана ҳамин ростаки лифт аст дӯстон. се дар хона дӯстон, 70 квадрат. Ростаки як калидор мешавад дӯстон. аз тарафи дасти чап як хона, як хонаи детский, зал, кухни, ҳоҷатхона дӯстон, ванна. ростаки аз ана ҳамин хона медорем дӯстон. даро хайтек, поло ҳамаш ламина дӯстон. хона ба чизу чорааш фурӯхта мешавад дӯстон. якум хона сайрро дӯстон, як хонаи детский, як тиреза аз тарафи хонаи дигар. хонаи сеюмгиаш дӯстон. тирезаҳояш дӯстон ҳамаш тарафи мойкаи Сетану, тарафи мактаби 91. ана ҳамин тарафи Шоҳрои Калона нигоҳ мекунад дӯстон. ростакиаш кухни дӯстон. кухни гарнитур. стиралка, газ. Шоҳрои Калон дӯстон. рӯпарӯи мойкаи Сетану, мактаби 91, Саршавӣ, Гарадок. якум дар дӯстон, ванна аст. полни кафел, дюймаш бошад. ҳоҷатхона, полни кафел, термикс.
хуб дӯстон, хонаро дидем, ремонташ нав кардагиянд. 3 дархона, ҳоҷатхона, ванна алоҳида, 2 хонагаро бо тартиби 3 хонага додагиянд дӯстон. як бор дигар такрор мекунем, хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Сино, Гипразем, Саршавии Гарадок, рӯпарӯи мойкаи 3-9 дӯстон. бино 11 ошона, хона дар 9 ошона қарор дорад, 3 дархона, квадрат 70. нархи ин хона 630 000 сомон, боз муомила дорад. алиш варианто ягон мошини то 30-35 000 бошад, қабул мешавад дӯстон. болои сум номерҳо барои тамос 909 08 08 57. як номер дигар 718 88 81 81. ҳарди ана ҳамин номерҳо дӯстон ватсап дорад. дар ватсапҳо муроҷиат кунед, маълумоти пурраро соҳибмулк медиҳад. раҳмати калон барои диққат. дар канал обуна мешавем дӯстон, лайк мемонем. дар номерҳои поёнбудаи мо муроҷиат кунед. нашод реклама ҳатман кӯмак мерасонем дӯстон. то навори оянда.